салому алайкум. имрӯз 25 феврал дар фирма фмс рӯмадагия бачаҳо ҳама гирехтагиян гирехтем дарани этажи криша будем дар этажи болонгӣ баҷо шудагия ина ҳама бачаҳо инҷа гирехтагиян ина бачаҳо гирехтагӣ баъзеҳошу дар дуруни димахҳо бачаҳоанд. ина бародаро агар диёр боша намунҷа бачаҳо гирехтагиян дар дуруни ҷангал. анамо ҷангал полни пири одама ҳамаш намҷа гирехтагиян амонсод рӯмадагиян фарқ надорад документ дори бе документи бояд бигирезӣ бачаҳо ҳама инам ҷангало пира унам территория ҳоли баҷо шудагиян наметавонанд. дар дуруни димаходан ваҷоам бачаҳо ина бине бачаҳо дар дуруни димаход ваҷоам ина воша ина унҷа тамошо доранд фмса бояд ки грези якунҷо баҷо шуд. ина бародаро қапидан бо ду каси дигара бурдесаншу ай дарвоза дурмадан мошиношу дар пеши дарвозаи фирма ай камерамо камтар безебай неки бахайрай. ина бо омадан чанд каса қапидан уна бурдесан бо авра нагашан кофтани дурмадан. Местана хай пеши дарвозе ахир барое ки дари кришаро назана надоранд ине хел маҳкам кардем агар азор бикашанд фоидашу надорад даромада наметунанд. бачаҳо идаро маҳкам кардем бачаҳо у тараф гирехтанд. طرف اینا مردم تارتار کریشا گریخته استان айс мераванд усни криша нагаҳ менаванд ки наоям айс меян исни криша если честно мо ай дуруни димаход камера пиестем мегӯянд ки дар падезод рӯмадан амонсо мо дар дуруни димаход рӯмадем дар дуруни димаход рӯмадем ина бача данав чиқрияй короче если что тахтаакта мегири рост мера якм этаж ам тахтача набоша ва дуруни димаход париди рафти ва якм этажа метро қати медорой рост якм этаж мера короче инам хели кору боро айда иҷа ябор бояд бигризи фмс ина дари дурмат шуда намҷа агар калесни сабобра модара пешаки дарем ки айҷа иншолло ки хитса наменанд ки мо дар дуруни димаходем барои бачаҳо ҳама дар криша гаштесан товора меқапанд ки инам хеле мо ҳамаи документҳо чотки парият ки ане ки бояд бигрезем қати братано ки хеле ноодамӣ мешавад.
тапидан намиқа одама проверка кардистан. яла одами бедокумента дар мошин бор кардистан. хай уснашо бо мебинем мо бигрезем ки мо ро бо нақаб